ассалому алайкум бинандагони арҷманд. боз як ҳафтаи зиндагӣ сипарӣ шуд ки рӯйдодҳо, ҳодисаю воқеаҳои гуногун ва рангорангро фарогир буд. мо таҳиягарони барномаи иттилоотиву ҷамъбастии ҳафтаи телевизиони симои шаҳри Панҷакен ба таваҷҷӯҳи шумо муҳимтарин хабару гузориш ва маводҳои таҳиянамудаи ҳамкоронамонро аз ҳаёти сиёсӣ, иқтисодиву иҷтимоӣ, фарҳангию варзишии диёри бостониямон ва кишвари хуршидиямон пешкаш менамоем. дар асоси дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешрои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, раисони вилоятҳо, шаҳру ноҳияҳо, роҳбарони корхонаву ташкилотҳо вазифадор шуданд, ки ҳар ҳафта барои баррасӣ ва ҳалли мушкилоту муаммоҳои мардум рӯзҳои қабул ташкил намоянд. Бо ин мақсад ҳар ҳафта рӯзи шанбе аз тарафи раиси шаҳри Панҷакент рӯзи қабули шаҳрвандон гузаронида мешавад. қабули навбатии шаҳрвандон санаи 29 апрели соли равон дар мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент таҳти раёсати намояндаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва раиси шаҳри Панҷакент баргузор шуд. дар қабули шаҳрвандон сокинони шаҳру деҳоти Панҷакент асосан вобаста ба масъалаҳои тақсимоти замин, мушкилоти оилавӣ, танқиси аз оби нӯшокӣ ва полизӣ, надоштани манзили зист, кӯмакҳои иҷтимоӣ ва дигар масъалаҳои муҳим муроҷиат намуданд. вобаста ба ҳалли мушкилотҳои ҷойдошта, муовинони раиси шаҳри Панҷакент, роҳбари дастгоҳ, раёсати кишоварзӣ, корхонаи давлатии фаръии обтаъминкунӣ ва канализатсия, корхонаи фаръии давлатии хоҷагии манзилию коммуналӣ, беморхонаи марказӣ, кумитаи идораи замин, соҳаи маориф, бахши фарҳанг, соҳаи тандурустӣ, шӯъбаи кор бо занон ва оила, бахши меъморӣ ва шаҳрсозӣ, раисони ҷамъиятҳои деҳот ва дигар масъулон вазифадор гардиданд. ҷиҳати баргузор ва ҳалли мушкилоти ҷойдошта вобаста ба муроҷиати шаҳрвандон дар муҳлати муайяншуда чораҳои зарурӣ андешанд. раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ иброз дошт, ки ҳар як муроҷиат ва дархост дар асоси талаботи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон баррасӣ карда мешавад. давоми рӯзҳои 2 ва 3 майи соли равон дар партави татбиқи лоиҳаи пешгирии экстремизми зӯроварӣ дар Осиёи Марказӣ пиромони мавзӯи амалисозии стратегияи муқовимат ба экстремизм ва терроризм дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021 ва 2025 бо иштироки роҳбарон ва намояндагони мақомоти давлатӣ, ҳифзи ҳуқуқ, прокуратури генералии ҷумҳурии Тоҷикистон, созмонҳои ҷамъиятӣ, ҷомеаи шаҳрвандӣ, ходимони дин, кормандони воситаҳои ахбори омма машварати омӯзишӣ дар шаҳри Панҷакен баргузор гардид. бахши расмии машварати омӯзиширо раиси шаҳри Панҷакен Абдухолиқ Холиқзода ҳусни оғоз бахшид ва ба ҳозирин иттилоъ дод, ки дар партави дастуру супоришҳо, фармону амрҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мо ҳамагон вазифадор ҳастем, ки вобаста ба омӯзиш, шарҳу изоҳ ва амалисозии стратегияи муқовимат ба экстремизм ва терроризм дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021 ва 2025 саҳми ҳамарӯзаи хешро гузорем ва барои ташлилкунандагони ин чорабинӣ маърифатӣ арзӣ сипос намуд. намояндаи прокуратури генералии ҷумҳурии Тоҷикистон, яке аз муаллифони стратегия Халифазода Маҳмадризо ба ҳозирин мақсаду мароми ин лоиҳаро шарҳу изоҳ дод ва изҳор дошт, ки мо бояд бо тамоми имкониятҳо дар татбиқи стратегияи муқовимат бо экстремизм ва терроризм дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021 ва 2025 мусоидат намоем. прокурори шаҳри Панҷакен Азимзода
Сарвар, сардори шӯъбаи Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакен Сафаров Сироҷ зимри суханрониҳои хеш бори дигар изҳор намуданд, ки воқеан баргузории чунин чорабиниҳои маърифатӣ аз ҷумла машварати омӯзишии имрӯза дар самти татбиқи стратегияи муқовимат ба экстремизм ва терроризм дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021 ва 2025 ҷиҳати пешгирии шомилшавии шаҳрвандон хоса ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротӣ ва экстремистӣ аҳамияти басо калон дорад. Дар назди иштирокчони машварати дастурдиҳӣ намояндаи прокуратури ҷумҳурии Тоҷикистон Халифазода Маҳмадризо ва номзади илмҳои сиёсӣ Ризоиён Шералӣ оид ба мавзӯъҳои дар барнома пешниҳодшуда ба таври хеле мушаххас, муфассал тавассути мониторинг ва воситаҳои электронӣ ва чопӣ ба ҳозирин маълумоти муфассал доданд. ҳамзамон намояндаи созмони ҳамкориҳои байналмилалии олмон дар ҷумҳурии Тоҷикистон Нигора Орипова, намояндаи ҷомеаи шаҳрвандӣ Малика Боймуродова ва дигарон зимни суханрониҳои хеш изҳор доштанд, ки татбиқи ин лоиҳа барои баландбардоштани маърифати ҳуқуқӣ ва пешгирии равандҳои зуҳуроти номатлуб аз ҷумла терроризм ва экстремизм ҳаматарафа барои ҷомеаи имрӯза ва наслҳои ҷавон аҳамияти муҳим дорад. Пиромони мақсаду мароми ин чорабинии муҳим намояндаи прокуратури генералии ҷумҳурии Тоҷикистон Халифазода Маҳмадризо андешаҳояшро чунин баён кард. мақсади асосии баргузор намудани чорабинии имрӯза ин барои кормандони мақомоти давлати ниҳодҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ воситаҳои ахбори мо инчунин бо ходимони дин маърифӣ намудани мақсад ва ҳадафҳои стратегияи дуввуми миллии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба муқовимат ба экстремизм ва терроризм мебошад, ки аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ карда шуда барои ҷӯиш ба ҳама мақомоте ки дар бола гуфтам равона карда шудааст ва ҳадафи мо имрӯз яъне ки мусоидат намудан ва самарадонок анҷом додани чорабиниҳое ки дар ин стратегия пешбинӣ шуданд равона шудааст. бо ин мақсад бо тибқи нақшаи кори прокуратураи генералӣ мо дар ҳамкорӣ бо созмони олмонии ҳамкории байналмилалӣ ки самти фаъолияти асосияш мағзами пешгирии ифротгароӣ мебошад, инчунин бо ҷалби олимони донишгоҳи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон тасмим гирифтем, ки чунин як чорабиниро доир намоем ва чунин чорабиниро дар сатҳи вилоятҳо, шаҳр, ноҳиё ман анҷом дода шуда истоданд ва мо имрӯз чунин чорабиниро бо кормандони мақомоти давлатӣ ва ниҳодҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ дар шаҳри Панҷакен гузаронда истодаем ва аз иштироки фаъолона инчунин сатҳи донишҳое ки дар марҳилаи аввали семинар аз ҷониби иштирокчиён нишон дода шудааст бисёр қаноатманд ҳастем. иштирокчони ин машварати омӯзишӣ сархатиби масҷиди ҷомеаи марказӣ ба номи хоҷа муҳаммади башорои шаҳри Панҷакен Аминҷон Ғаффоров ва мудири бахши ҷавонон ва варзиши шаҳри Панҷакен Улуғбек Ҳусейнов баргузории машварати дастурдиҳиро барои ҷомеаи имрӯза муҳим ва қобили амалисозӣ арзёбӣ карданд. дар ин ҳамоиш янги семинаре ки барои шинохти экстремизм, терроризм, радикализм ва терроризм барпо шуда истодааст, миннатдории худро изҳор мекунем ба хотири ин ки албатта баъзеҳо тасаввуротам надоранд дар ин бора ки экстремизм, радикализм ва терроризм чи аст. ба хотири шинохти ин ашхосе ки шомили ин гурӯҳҳо шудагӣ ҳастанд, ин машварат хеле боиси манфиат аст барои мардум ба хотири устувории сулҳу субот, барои тинҷ будан, орум будани ватан ва мардуми ин кишвар хеле муфид аст. зеро ин ки ин машварате ки имрӯз барпо шуда истодааст дар бораи шинохти фардҳое ки ҳастанд, шомил шудагӣ ҳастанд ва оқибати он ба чӣ мебарад, ҳар як кас шинос мешавад, тасаввурот пайдо мекунад, махсусан аҳли зиё
ва махсусан ходимони дин бояд ки бештар дар ин иштирок кунанд дар ин гуна семинарҳо, ба хотири ин ки онҳо доимо бо халқ ҳастанд, дар намозҳои ҷумъа мавъиза мекунанд ва албатта мо то тавоне ки дорем барои мардум мефаҳмонем пешгирии шомил шудан ба ҳар гуна ҳизби ҳаракатҳои ифротӣ ва зарари он ва асл мақсади онҳо чи аст. аз ҳамин чиз барои муаррифӣ шудани тамоми мардум ин хеле саҳми арзандаи хуб аст. ин чорабинӣ моро водор месозад ки боз ҳам ҳамон ҳушёриву зиракии сиёсии худро аз даст надода барои пешгирии чунин зуҳуроти номатлуб ки имрӯз ин як проблемаи глобалӣ аст дар дунё, ҳарчи бештар боз аз ҳар вақти дида бештар имрӯз бояд мо ҷавонон ба зидди чунин зуҳуроти номатлуб мубориза барем. бо ҷалби ҷавонони фаъол, намояндагиҳои филали иттифоқи ҷавонони тоҷикистон ки дар ҳама маҳаллаҳову ҷамоатҳо ташкил кардага ҳастем, дар ҳамкорӣ бо мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ корҳои тарғиботиву ташвиқотӣ бароҳ монда мешавад ва ба зидди чунин зуҳуроти номатлубе ки имрӯз ҷомеаи ҷаҳониро фаро гирифтааст корбарӣ карда мешавад. ҳамин тавр давоми 2 рӯз иштирокчони ин машварати дастурдиҳӣ ва омӯзишӣ аз шаклу усулҳои нави мубориза бар зидди амалҳои террористиву экстремистӣ дар партави татбиқи стратегияи муқовимат ба экстремизм ва терроризм дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 шинос шуданд ва таъкид гардид ки чунин машваратҳои омӯзишӣ ва дастурдиҳӣ дар шаҳру деҳоти Панҷакен бо дигар қишрҳои ҷомеа ва дар саросари кишвар бо маром идома дода мешавад. мувофиқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи рӯзҳои ид санаи 4 май рӯзи кормандони мақомоти андоз муқаррар шудааст. ба ин муносибат дар толори маҷлисгоҳи мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бо иштироки собиқадорон ва кормандони нозироти андози шаҳри Панҷакент ҷамъомади тантанавӣ баргузор шуд. раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ собиқадорон ва кормандони мақомоти андозро аз номи мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент табрик намуда қайд кард ки андоз ва дигар пардохтҳои расмии давлатӣ аз ҷумла омилҳое мебошад ки барои қаноатманд намудани ниёзҳои иҷтимоӣ ва давлатдорӣ нақши бисёр муҳим мебозад ва тавассути он давлат сиёсати иқтисодӣ ва иҷтимоии худро амалӣ месозад. мусаллам аст ки бо пешрафти ҷомеа ва пойдор гардидани давлатдории миллӣ кӯшиши ба таври илмӣ асоснок кардани сиёсати андоз, қоида ва шаклҳои татбиқи он пайваста такмил ва мукаммал мегардад. боиси ифтихор аст ки дар даврони соҳибистиқлолӣ таъсис ёфтани сохтори алоҳидаи мақомоти андоз бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешрои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва мақомоти андоз ва пайдоиши он бо сиёсати иқтисодии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти роҳбарии пешрои муаззами миллат ин пайванди ногусастанӣ дорад ва тибқи роҳнамоиҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ин соҳа инкишоф ва фаъолияти босамари худро дорад ва имрӯз яке аз ниҳоди пуриқтидори соҳаи иқтисодиёти давлат табдил ёфтааст. ҳамчунин сардори нозироти андози шаҳри Панҷакент Фарҳодзода Файзалӣ низ сухан гуфта иброз дошт ки андоз муҳимтарин унсур ва асоситарин воситаи молиявии давлат буда фаъолияти тамоми соҳаҳои ҳаёти давлат ба он алоқаманд аст. аз ин рӯ ҳар як корманди нозироти андоз бояд баҳри таъмини иҷрои қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи буҷети давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2023 ки ба он рушду нумӯи минбаъдаи шаҳри Панҷакент алоқаманд аст заҳмат кашида донишу таҷриба ва малакаро сарф созем. тавассути заҳмати кормандони мақомоти андоз
андоз фаъолияти бомароми тамоми соҳаҳои шаҳрамон бо маблағ таъмин гашта дастёбӣ ба рушди иқтисодиву иҷтимоии шаҳри Панҷакент возеҳу равшантар мегардад. рушди бахши хусусӣ аз ҷумла соҳибкорӣ яке аз самтҳои асосии сиёсию иқтисодӣ буда то имрӯз доир ба дастгирии давлатии соҳибкорӣ, соддагардонии расмиёти ба қайдгирии соҳибкорӣ, танзими фаъолияти иҷозатномадиҳӣ ва ба танзим даровардани санҷишҳои субъектҳои хоҷагидор корҳои назаррас ба анҷом расонида шудааст. дар ҷамъ омад ба як гурӯҳ собиқадорон ва кормандони фаъоли нозироти андози шаҳри Панҷакент сипоснома ва тӯҳфаҳои мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент тақдим гардид. дар фарҷоми чорабинии собиқадори соҳаи андоз Раҳимҷон Каримов сухан намуда кулли кормандони мақомоти андозро бо идашон табрик намуд. гузориши Сабрина Акрам ва Шаҳбоз Қурбонов. иқдомҳои бунёдкорӣ бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатӣ ки имрӯзҳо дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои мамлакат идома доранд ба беҳтарсозии тақвияти инфраструктурии шаҳру деҳот такони ҷиддие бахшидааст. ин раванд дар шаҳри Панҷакент низ вусъат дошта марҳила ба марҳила татбиқи нақша чорабиниҳои бунёдкорӣ симои ин шаҳрро ба куллӣ тағйир медиҳад. бо мақсади сазовор истиқбол гирифтани ин санаи тарихӣ дар шаҳру деҳоти Панҷакент бунёди беш аз 1000 иншоот ба нақша гирифта шудааст. раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ аз рафти корҳои сохтмонии бинои истиқоматии баландошёна бо марказҳои савдо ва хизматрасонӣ ки дар хиёбони Рӯдакӣ воқеъ аст ва бо иқдоми соҳибкор Низомиддин Исломов сохта шуда истодааст, шинос гардида ба соҳибкор ва сохтмончиён ҷиҳати босифати баланд ва тарҳу намои зебо сохта ба истифода супоридани иншоот дастур дод. ҳамчунин раиси шаҳри Панҷакент супориш дод то гирду атрофи бинои навбунёд тоза карда шуда бо гулҳои мавсимӣ оро дода шавад. дар кӯчаи Терешкова корҳои таъмирӣ идома дорад. зимни боздид аз ин мавзеъ раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ чанде аз эродҳои хешро оид ба фаъолияти корхонаи давлатии фаръии хоҷагии манзилию коммуналӣ ва корхонаи фаръии давлатии обтаъминкунӣ ва канализатсия баён карда масъулон бобати бартараф кардани камбудиҳои ҷойдошта дар ин кӯча вазифадор карда шуданд. сохтмони нуқтаи нави фурӯши сӯзишворӣ воқеъ дар кӯчаи Навбунёд аз ҷониби соҳибкор Исломиддин Бобоев идома дорад. раиси шаҳри Панҷакент дар суҳбат бо соҳибкор иброз дошт ки бо ба истифода додани ин нуқтаи нави сӯзишворӣ бояд гирду атрофи он низ ободу зебо намудор шавад. соҳибкор зикр намуд ки кӯшиш менамоем иншооти мазкур бо сатҳу сифати баланд ва ба таври замонавӣ сохта шавад ва ба сокинони шаҳру деҳоти Панҷакент низ хизматрасонии хубе дошта бошем. ҳамчунин дар ҳамин кӯча бо иқдоми соҳибкор Асадулло Муродилоев сохтмони бинои истиқоматии баландошёна бо марказҳои савдо ва коргоҳи дӯзандагӣ идома дошта корҳои сохтмонӣ бо суръат идома дорад. бояд қайд кард ки бо ба истифода додани иншооти мазкур сокинон бо ҷои кор таъмин гардида занону бонувони ҳунарманд ба касби дӯзандагӣ ҷалб карда мешаванд. соҳибкор ба раиси шаҳри Панҷакент иттилоъ дод ки бинои мазкур дар муҳлати муайяншуда бо сифати баланди меъморӣ ва ҷавобгӯ ба талаботи замон сохта мешавад ва гирду атрофи бино низ бо гулҳо ва дарахтони ҳамеша сабз оро дода хоҳад шуд. иншооти дигаре ки раиси шаҳри Панҷакент аз он дида намуд сохтмони бинои нави ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент мебошад. корҳои сохтмонӣ ҳоло дар бино бо вусъат идома дорад ва сохтмончиён кӯшиш мекунанд дар муҳлати муайяншуда иншооти мазкурро бо сифати баланд ва тарҳи зебо сохта ба истифода диҳанд. дар беморхонаи марказии шаҳри Панҷакент корҳои таъмиру азнавсозии бинои дандонпизишкӣ идома дорад. раиси шаҳри Панҷакент аз рафти корҳои таъмирӣ дидан карда масъулонро вазифадор кард то бино бо сифати баланд ва ҷавобгӯ ба талаботи замон сохта шавад ва мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент омода аст барои дастгирии табибон ва фароҳам овардани шароити мусоид барои фаъолияти онҳо кӯмак намояд.
ҳамчунин дар беморхонаи марказии раиси шаҳри Панҷакент бо сохтмони бинои нави дорухона низ шинос гардида, барои дар муҳлати муайян гардида ва бо сифати баланд анҷом додани корҳои сохтмонӣ ба масъулон дастур дод. Дар боғи Камоли Хуҷандӣ ба муносибати таҷлили рӯзи Ғалаба корҳои таъмири хӯрамгардонӣ ва ободонӣ идома дорад. Раиси шаҳри Панҷакент масъулонро ҷиҳати дар сатҳи баланд ташкил кардани чорабиниҳои идона ва барномаҳои фарҳангӣ вазифадор намуда таъкид кард, ки бояд барои истироҳату фароғати сокинони шаҳру деҳоти Панҷакент, алалхусус меҳмононе ки барои таҷлили ин ҷашни бузург ба ин мавзеъ меоянд, гӯшаву канори боғи мазкурро бо лавҳаву ороишот, таблоҳои идона оро дода, гирду атрофи боғро тозаву озода гардонанд. Бо мақсади зиёд намудани киштии картошка дар заминҳои захиравии ҳудуди ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан низ тадбирҳои мушаххас амалӣ мешаванд. Раиси шаҳри Панҷакент ба масъулон дастур дод, ки дар ин заминҳо асосан кишти намудҳои ҳосилхези картошка шинонида шавад. кишоварзӣ дар шароити кишварҳое чун Тоҷикистон бахши муҳими иқтисодиёт ва таъминкунандаи зиндагии шоистаи сокинон аст. бо таваҷҷӯҳ ба ин паҳлӯи масъала барои дастгирии соҳа ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон чораву тадбирҳои заруриро амалӣ менамояд. соли 2022 дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории шаҳри Панҷакент дар масоҳати 2165 гектар шолӣ кишт гардида, аз он 14696 тонна ҳосил ба даст овардаанд. тибқи маълумот ҳосилнокӣ аз ҳар як гектар 65 сентнериро ташкил медиҳад. соли равон бошад, хоҷагидорон нақша доранд ки заминҳои навро ба гардиши кишоварзӣ ворид намуда, майдони кишти шолиро 150 гектар зиёд намоянд. истифодаи босамари замин ва ба гардиши кишоварзӣ баргардонидани заминҳои партову санглох ба он боис мегардад, ки дар баробари иҷро шудани дастуру супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти самаранок истифода шудани замин, инчунин ба боло бурдани иқтидори содиротии мамлакат низ замина гузорад. тадбири мазкур дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд, бахусус дар шаҳри Панҷакент бо маром идома дошта, саҳмдорони хоҷагиҳо ва соҳибкорону сокинон дар заминҳои назди соҳилӣ талош мекунанд бо таҳким бахшидани соҳил майдони шолизорро зиёд намоянд. шуғли асосии сокинони 11 деҳаи ҷамоати деҳоти Хурмӣ асосан шоликорӣ буда, даромаднокии зиндагонияшон низ аз ин ҳисоб мебошад. ҳамасола деҳқонон дар 500 гектар навъҳои девзира, авангард, панҷрӯд ва умуман 10 навъи шолиро кишт менамоянду ҳам рӯзгори хеш ва ҳам бозорҳои кишварро бо биринҷи аълосифат таъмин месозанд. имсол бо дастгириҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва шаҳри Панҷакент заминҳои назди соҳили дарёи Зарафшонро барои минбаъд ба шолизор табдил додан корҳои омодасозӣ идома дорад. айни замон бо мустаҳкам кардани соҳил дар ин мавзеъ беш аз 136 гектар шолӣ кишт гардидааст, ки 24 гектари он аз ҳисоби заминҳои нав мебошад. ҳифзи муҳити зист зиёда аз 250 гектар замини ғайри кишоварзӣ ба ҳолати ба гардиши кишоварзӣ дохил карда истодааст. мана имрӯз ҳифзи муҳити зисти шаҳри Панҷакент зиёда аз 50 гектар замин, ки қариб 4 сол бозо тамоми ҳамин одамои ҷамоати деҳоти Хурмӣ ба гардиши кишоварзӣ дохил карданд, имрӯз истифода бурда истодаанд ва аз вай поён деҳаҳои Чангол, Чӯбот ва ҳавза, ки заминҳои ғайри кишоварзӣ буд, ки соҳили дарёи Зарафшон одамо ози ба гардиши кишоварзӣ дохил карданд, истифода бурдазанд заминҳои хоҷагии ҷангал ва дигар соҳибкорон. мана зиёда аз 1 километр барои мустаҳкам кардани дамба саҳми ҳифзи муҳити зист ва хоҷагии ҷангал хело калон мебошад. дар маҷмӯъ то имрӯз дар ҳудуди шаҳру деҳоти Панҷакент 510 гектар шолӣ кишт шуда, дар ҳамин замина тадбирҳои таҳкимбахшии соҳил ва омодасозии заминҳо вусъат дорад. техникаҳои соҳавӣ барои омодасозии порчаҳои нави заминҳо ба кор ҷалб гардидаанд. аксари деҳаҳои ҷамоати деҳоти лоиқ Шералӣ низ дар соҳили дарёи Зарафшон воқеъ буда, сокинони инҷо низ ба шоликорӣ рағбати беш доранд. заминҳои соҳили дарё чандин сол мешавад, ки бекор хобидаву аз истифода дур мондаанд.
дар доираи дастгириҳои давлатӣ ва шарикии давлат бо бахши хусусӣ имсол соҳибкори маҳаллӣ ҳоҷи Мурод Меҳрваш талош дорад ин заминҳоро ба гардиши кишоварзӣ ворид намуда бо ин васила ба рушди кишоварзии мамлакат саҳм гузорад. дар даври аввал мо имкон дорем ки беш аз 50 гектар заминҳоро ба гардиши кишоварзӣ дарорем. айни замон ки сатҳи дарёи Зарафшон паст асту имкони кор кардан мавҷуд аст, дар се мавзеъ Ғусар, Шашқад ва Марғедар бо ҷалби 15 техника ва 30 нафар коргар омодасозии заминҳо барои киштишолӣ идома дорад. тибқи маълумотҳо дар ин мавзеъ 180 гектар замин марҳила ба марҳила бояд ба гардиш ворид карда шавад. дар марҳилаи аввал соҳибкор ният дорад 50 гектар заминро барои киштишолӣ омода намояд. дар ҳоли ба гардиш омода шудани заминҳои нав боз лаҳҳо нафар бо шуғл фаро гирифта мешаванд. соҳили мустаҳкамкунӣ василаи асосии эмин мондан аз шусташавии заминҳо дониста мешавад. барои мустаҳкамсозии соҳили дарё соҳибкор коргоҳи истеҳсоли садди муҳофизавӣ бо истифода аз оҳану бетон ташкил намудааст ки дар як рӯз 30 адад сатҳҳои 1.5 куба истеҳсол мекунад. ин корхона низ сабаби бо ҷои кор таъмин шудани боз чанд нафари дигар гардидааст. барои мустаҳкам кардани соҳили дарёи Зарафшон мо ҳамарӯза 30 то садди санги бетонӣ рехта истодаем. дар ин ҷо 30 нафар коргари маҳаллӣ ба ҷои кор таъмин аст. дар соҳили Зарафшон ҳамагӣ 4 минтақа аст. мо онҳоро барои соҳил мустаҳкамкунӣ корҳо рафта истодааст. нақша дорем ки то баланд шудани сатҳи дарёи Зарафшон ҳамаи корҳои соҳил мустаҳкамкуниро анҷом диҳем. ширкати Нури Сафо ки роҳбариашро ҳоҷи Мурод Меҳрваш ба уҳда дорад, дар оянда нақша дорад дар соҳили дарёи Зарафшон ҳавзҳои моҳипарвариро низ ташкил намояд. имрӯзҳо роҳе ки ба мавзеи бунёди ҳавзҳои моҳипарварӣ мебарад мавриди бунёд қарор дода шудааст. хоҷагидорону сокинони шаҳр талош менамоянд бо татбиқи нақшаҳои худ дар самти рушди инфраструктураи кишоварзӣ ва баланд бардоштани сатҳи кору зиндагӣ саҳм гузоранд. Фарҳоди Раҳмат, шаҳри Панҷакент, барои барномаи ахбор. дар масъалаи баландбардоштани ҳосили маҳсулот, боғу тогзор, зиёд намудани истеҳсоли маҳсулоти соҳаи кишоварзӣ, масъалаи таъмини обҳои полизӣ, фаъолияти каналу пойгоҳҳои обкашӣ ва ҳамзамон масъулияти мутасаддиён нақши созанда дорад. дар машварати корие ки дар мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлати шаҳри Панҷакент таҳти роҳбарии муовини якуми раиси шаҳр Муҳаммад Содир Сафарзода ва сардори шӯъбаи назорати дастгоҳи раиси вилояти Суғд Икромҷон Исозода баргузор гардид. асосан ба роҳбарони масъул, раисони ҷамъиятҳои деҳот ва мутахассисон пиромони сари вақт таъмин намудани обҳои полизӣ ва иҷрои нақшаи кишти зироатҳо, махсусан картошка мавриди гуфтугӯи ҷиддӣ қарор гирифт. муовини якуми раиси шаҳри Панҷакент Муҳаммад Содир Сафарзода бори дигар таъкид намуд ки дар баҳори имсола мо бояд дар партави дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва вазифагузориҳои раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода бояд нақшаи кишти баҳориро бо назардошти зиёд намудани кишти майдони картошка ва таъмини обҳои полизӣ бар зиёд роҳандозӣ намоем. сардори шӯъбаи назорати дастгоҳи раиси вилояти Суғд Икромҷон Исозода аз раисони ҷамъиятҳои деҳот, роҳбарони раёсати кишоварзӣ, идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрӣ ва дигар масъулин қотиёна талаб намуд ки онҳо бояд дастури супоришҳои роҳбарияти мамлакат ва вилоятро дар самти
таъмини амнияти озуқаворӣ, аз ҷумла таъмини нақшаи кишти баҳорӣ, зиёд намудани майдони кишти картошка, сари вақт таъмин намудани хоҷагиҳои деҳқонӣ бо обҳои полизӣ ва дигар масъалаҳои мубрамро ҳаллу фасл намоянд ва бояд ин масъала таҳти назорати ҷиддии ҳаматарафа қарор дода шавад. муовини якуми раиси шаҳри Панҷакен Муҳаммад Содир Сафарзода изҳор дошт ки вобаста ба супоришҳои баёншуда аз тарафи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен тадбирҳои мушаххас амалӣ мешавад. дар рӯзи мудофиаи граждании намунавӣ мавзӯи асосӣ наҷот додани шаҳрвандон ва расондани ёрии таъҷилии тиббӣ дар ҳолати заминларза буд. мутобиқи нақшаи машқи мудофиаи гражданӣ хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 9-уми деҳаи ёрии ҷамоати деҳотии ёрӣ парчами созмони талабагиро зери садои карнаю шайпур вориди майдон намуданд. чорабинӣ бо сароидани суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз ёфт. муовини якуми раиси шаҳри Панҷакент Муҳаммад Содир Сафарзода дар бораи омодагии шаҳрвандон ва сохторҳои марбута дар ҳолатҳои фавқулода аз ҷумла заминларза сухан гуфт. муҳтарам ҳозирин, чорабинии мазкур барои омодагии ҳайати муаллимон, хонандагон ва хадамотҳои мудофиаи гражданӣ ҷиҳати рафъи офатҳои мудҳиш аз қабили заминларза ва сӯхтор нақши калон мебозад. имрӯз санҷиши омодагии муассиса ва омодагии хадамотҳои мудофиаи граждании шаҳр оид ба амалашон дар ҳолатҳои фавқулода гузаронида мешавад. омодагӣ ба ҳолатҳои фавқулода яке аз омилҳои асосии кам кардани зарар ва хатари офати табиӣ мебошад. дар рафти чорабинӣ иштирокдорон бо хусусиятҳои офатҳои табиӣ ва пурзуркунии сатҳи тайёрӣ ва эътино ба рафъи офатҳои табиӣ шинос мегарданд. бояд хотиррасон намоям ки ба шаҳри Панҷакен чунин офатҳои табиӣ, заминларза, обхезиҳои фоҷиавӣ, яхбандӣ ва селҳо таҳдид менамояд. бигзор ҳеҷ гоҳ дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистони азизамон аз ҷумла дар ҳудуди шаҳри Панҷакенти бостонӣ ҳолатҳои фавқулодаи дорои хусусиятҳои гуногун дошта рух надиҳад. боварӣ дорам ки ҳайати устодон ва хонандагони муассисаи таълимии рақами 9-и ҷамоати деҳоти ёрӣ қувва ва воситаҳои хадамотҳои мудофиаи гражданӣ рӯзи мудофиаи граждании намунавиро имрӯз дар сатҳи баланд мегузаронад. ҳамчунин санаи 4 майи соли 2023 дар ҳамаи муассисаҳои таълимӣ, литсейҳо, гимназияҳо, техникумҳо, коллеҷҳо, донишгоҳҳо ва дигар муассисаҳои таълимии ҷамоатҳои деҳоти шаҳри Панҷакен низ рӯзи мудофиаи граждании намунавӣ гузаронида мешавад. хоҳиш менамоям дар рафти чорабинӣ қоидаҳои бехатариро ба таври қатъӣ риоя намоянд. барои гузаронидани чорабинии мазкур барои ҳама иштироккунандагон муваффиқиятҳо мехоҳам. сардори шӯъбаи раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании вилояти Суғд дар шаҳри Панҷакент майёр Умед Миров ҳозиринро бо нақшаи машқи намунавӣ шинос кард. дар асоси қарори раиси шаҳри Панҷакен таҳти рақами 155 аз 17 апрели соли 2023 дар бораи гузарондани рӯзи мудофиаи граждании намунавӣ ва ягона ва нақшаи чорабиниҳои асосии шаҳри Панҷакен оид ба масъалаҳои мудофиаи гражданӣ, пешгирӣ, эътино ва рафъи оқибатҳои ҳолатҳои фавқулода барои соли 2023 имрӯз мо тасмим гирифтем дар мактаби шумо рӯзи мудофиаи граждании намунавиро баргузор намоем. машқи мазкур бо мақсади санҷидани сатҳи омодагии мақомоти идоракунӣ, дониши ҳайати роҳбарикунанда, нерӯҳои ғайриҳарбии мудофиаи гражданӣ, такмили мустақилона амал намудан дар
ҳама гуна вазъияти баргузор гардида дар баробари омӯхтани донишҳои назариявӣ амал намудан ҳангоми рух додани ҳолатҳои фавқулода ба шумор меравад. намояндагони шӯъбаи маориф ва муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 9 дар бораи таърихи муассиса ва аҳамияти баргузории рӯзи мудофиаи граждании намунавӣ ибрози андеша карданд. ҳайати роҳбарии машқи мудофиаи гражданӣ ба синфхонаҳо даромада бо хонандагон дар бораи омода будан дар ҳолатҳои фавқулода суҳбат карданд. бо расмҳои кашидаи онҳо низ шинос шуданд. пас аз эълон гардидани бонги хатар омӯзгорону хонандагон ба берун баромаданд ва сохтору дастаҳои вобасташуда дар бораи омодагӣ ба сардори шӯъбаи раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании вилояти суғд дар шаҳри Панҷакент Умед Миров гузориш доданд. аз тарафи дастаи сӯхторнишонӣ пеши роҳи алангаи оташ гирифта шуд. дастаҳои ёрии таъҷилӣ ба маҷрӯҳон ёрии тиббӣ расонда. аз тарафи дастаҳои санитариву эпидемиологӣ, барқ, алоқа вобаста ба безараргардонии иншоот, барқарорсозии хатҳои барқ, алоқа ва таъмини аҳолӣ бо воситаҳои зарурӣ тадбирҳо амалӣ шуданд. роҳбарони дастаҳо ва сохторҳои сафарбаршуда аз натиҷаҳои наҷоти шаҳрвандон ва корҳои иҷрошуда гузориш доданд. машқи рӯзи мудофиаи граждании намунавӣ бо натиҷаҳои дилхоҳ ҷамъбаст гардид. ба иштирокчиёни фаъол ғолибони озмуни расми беҳтарин сипосномаву тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим гардид. чорабинӣ бо барномаи фарҳангӣ ба поён расид. гузориши Муиниса Атамуллоева ва Нек Муҳаммад Мирҷонов аз ҷамоати деҳоти ёрӣ. истифодаи имкониятҳои васеъи шабакаҳои иҷтимоӣ ба манофеи миллӣ ва тарғиби арзишҳои давлатдорию давлатсозӣ нақши онҳо дар таъмини амнияти иттилоотӣ аз масъалаҳоест ки дар суханронии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешрои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зикр шудааст. дар ин замина бо дастури дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон тибқи нақшаи кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент бо иштироки блогерҳои ҷавон аз ҳама манотиқи мамлакат таҳти унвони дарёфти роҳҳо ва абзорҳои истифодаи шабакаҳои иҷтимоӣ ба манфиатҳои миллӣ ва тарғиби арзишҳои давлатдорию давлатсозӣ форум баргузор шуд. иштирокчиёни форумро ҷавонони шаҳри Панҷакент бо нону намак ва суруду мусиқӣ пазироӣ намуданд. дар маросими ифтитоҳи форум иштирокчиёни онро аз номи раиси шаҳри Панҷакент муовини раиси шаҳр Парвина Нақибӣ хайрамақдам гуфта баргузории ин чорабиниро ҷиҳати истифодаи дурусти шабакаҳои иҷтимоӣ бо назардошти манфиатҳои миллӣ ва давлатӣ, пешгирии гароиши ҷавонону наврасон ба ақидаҳои ифротӣ, омӯзиши саводи расунаӣ ва баландбардоштани маърифати сиёсии онҳо муҳим арзёбӣ намуд. намояндаи кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати мамлакат барои пазироии самимона ва муҳайё намудани шароиту имкониятҳои мусоид барои баргузории форум изҳори сипос намуд. дар доираи баргузории форум иштирокчиёни он аз оромгоҳи устод Аби Абдуллоҳи Рӯдакӣ, осорхонаи ҷумҳуриявӣ ба номи устод Аби Абдуллоҳи Рӯдакӣ, мамнӯъгоҳи таърихиву кишваршиносии Саразм дидан намуданд. санъаткорони шаҳр барои иштирокчиёни форум барномаи ҷолиби ҳунарӣ пешкаш карданд. таъмини баробарии ҳуқуқии шаҳрвандон, барҳам додани ҳама гуна шаклҳои табъиз аз масъалаҳои мубрамест ки пешрои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба он таваҷҷӯҳи мақомоти марбутаи давлатӣ ва аҳли ҷомеаро ҷалб менамоянд. дар ин росто мақомоти ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ҷиҳати шарҳу тафсири қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон
тоҷикистон дар бораи баробарӣ ва барҳам додани ҳама гуна шакли табъиз бо иштироки намояндагони мақомоти маъмурӣ ва хизматчиёни давлатӣ машварати иттилоотӣ баргузор намуд. муовини раиси шаҳри Панҷакент Парвина Нақибӣ ба мақомоти ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои ташкили машварат изҳори сипос намуд. кормандони масъули ин ниҳоди давлатӣ дар мавзӯъҳои нақши он дар ҳифзи ҳуқуқи инсон, барномаи таълим дар соҳаи ҳуқуқи инсон барои солҳои 2022-2023, зарурати қабул ва мазмуну муҳтавои Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи баробарӣ ва барҳам додани ҳама гуна шаклҳои табъиз ба иштирокчиёни машварат гузориш ироа намуданд. дар ҷамъбасти машварат иштирокчиён ба суолҳои худ посух гирифтанд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми солонаи хеш ба ҳамаи сохторҳои марбутаи давлатӣ дастур доданд ки аз санаи 1 июли соли 2023 пардохти андозҳо, боҷҳои давлатӣ, маблағи суғуртаи ҳатмии давлатӣ, хидматрасониҳои коммуналӣ ва дигар хидматрасониҳои давлатӣ бояд ба таври ғайринақдӣ ба роҳ монда шавад. ҷиҳати иҷрои ин дастуру супоришҳои пешвои муозими миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар толори мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент машварат доир гардид ки дар он намояндагони корхонаи воҳиди давлатии Бонки амонатгузории ҷумҳурии Тоҷикистон Амонатбонк, роҳбарону муҳосибони корхонаи муассисаҳо, бонкҳо ва дигар сохторҳои мӯлавӣ ширкат доштанд. нахуст муовини раиси шаҳри Панҷакент Парвина Нақибӣ дар ифтитоҳи ин машварат ба ҳозирин мазмуну муҳтавои ин дастурҳои роҳбари давлатро муфассал шарҳ дод. баъдан корманди масъули корхонаи воҳиди давлатии Бонки амонатгузории ҷумҳурии Тоҷикистон Амонатбонк Сарбоз Фаррухзода роҳу усулҳои гузаштан ба пардохти ғайринақдӣ, омодагиҳои шуъбаю бахшҳои Амонатбонкро барои иҷрои он тафсир намуд. мавсуф моҳияти гузариш ба ҳисоббаробаркунии ғайринақдиро шарҳ дода изҳор намуд ки аз 1 июли соли равон пардохти ҳамаи андозҳо ва боҷҳои давлатӣ барои иҷозат додан ва иҷозатномаҳо, ҷаримаву маблағи суғуртавии ҳатмии давлатӣ, хизматрасониҳои коммуналӣ ва дигар намудҳои хизматрасониҳои давлатӣ пурра ба таври ғайринақдӣ ба роҳ монда мешавад. шаҳрвандон метавонанд дар филиалҳо ва марказҳои Бонки Амонатбонк дар ҳудуди шаҳр, ноҳия ва маҳалли зисти худ пардохтҳои ҳатмӣ ва коммуналиро ба таври ғайринақдӣ анҷом диҳанд. ба гуфти Сарбоз Фаррухзода, айни замон бо воситаи кортҳои Бонки Нафақавӣ, музди меҳнат, шахсони воқеӣ ва барномаи Амонат Мобайл, яъне ҳамёни мобилӣ, имконияти пардохт вуҷуд дорад. баъди пардохти ғайринақдӣ ба мизоҷ аз посттерминал расид дода мешавад. смс паёмак ба телефон ирсол мегардад. ҳамчунин тавассути Амонат Мобайл пардохт гардад, расиди электронӣ ва сабти он дастрас мешавад. зикр гардид ки бо рушди технологияҳои иттилоотӣ бо роҳандозии ин усул бо сарфаи вақт барои пардохтҳо, коҳиш додани гардиши пули нақд ба рушди иқтисоди мамлакат мусоидат хоҳад кард. зикр гардид ки бартарии пардохтҳои ғайринақдӣ дар он аст ки онҳо имконият медиҳанд бо якчанд пахши тугма пардохтро анҷом диҳем. таърихи амалиётҳоро нигоҳ дорем. пули нақди зиёдро бо худ гирифта нагардем. панҷшавии микробу вирусҳоро низ пешгирӣ мекунем. ҳамзамон маблағро дар дилхоҳ вақт ва ҷой интиқол додан лозим аст. машварат бо суолу ҷавоб анҷом ёфт. гузориши Муинса Атамулоева ва Шаҳбоз Қурбонов. дар кӯхи фарҳанги шаҳри Панҷакент ҳамоиши гурӯҳи ҷавонони авангард таҳти унвони ҷавонмардо биё хизмат ба модар кун доир гардид. кори ҳамоиш бо садо додани суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардида пас аз он роҳбари гурӯҳи ҷавонони авангард дар шаҳри Панҷакент Самаров Икром сухан намудаву меҳмононро ба ҳозирин муаррифӣ намуд ва онҳоро ба шаҳри Панҷакенти бостонӣ шодбош гуфт. ёдрас мешавем дар чорабинии мазкур намояндаи раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд подполковники милитсия Толибзода Маҳмудҷон Толиб ва роҳбари гурӯҳи ҷавонони авангард дар вилояти Суғд Холова Дилангез, мудири шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳри Панҷакент Саид Юнусӣ, мудири бахши кор бо ҷавонон ва варзиш Улуғбек Ҳусейнов ва дигарон иштирок доштанд.
پس از سخنرانی راهبری گروه جوانان آوانگارد شهری پنجکند، نماینده ریاست وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان در ولایت سوخت سخن نموده ابراز داشت که خدمت به وطن وظیفه مقدس هر یک شهروند با آر و ناموسی کشور محسوب یافته. وظیفه مهم جوانان این باعث بلند مسئولیت شناسی، حفظ و حمایت نمودن مرز و بوم وطن است. проблемаи глобалӣ ба имон аст ки бо истифодаи шабакаҳои интернетӣ гурӯҳҳои ифродгаро пеш аз ҳама истифода мебаранд шабакаҳои иҷтимоӣ дар фейсбук, инстаграм, вконтакте ё одноклассники. шахсро бо роҳи мағзшӯӣ намудан ба ақидаи худ бовар кунонида фикри ақидаи онҳоро дигар мекунанд. вақте ки шахс ифродгаро шуд, қадами беш ба яъне экстремизм шуд, яъне байни терроризм и экстремизм қадами беш нест. پس از آن نماینده دستگاه مرکزی گروه جوانان آوانگارد جمهوری تاجیکستان، راهبری گروه جوانان آوانگارد ولایت سوخت خالو دیلانگیز سخن نموده از همه اشتراکچیان خواهش نمود تا سیاست پیشگرفته اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان رو پیش نموده بود تحت راهبری سروری دولت همه کسه جمع آمده وطن خویش را باز هم آبادتر بسازیم. بیایید سیاست پیشگرفته دولت و حکومت را امروز دستگیری نماییم. کی میخواهد که در دولت ناآرامی باشد؟ هیچ کس. برای همین جوانان عزیز امروز فریفته گروه‌های افراطگرا یا اینکه تروریستی اکستریمیستی که بر بالای سر ملت امروز سنگ معلومات میزنند فریفته نگردید. حس وطن دوستی خویش را تا چند میتوانید روحیه وطن دوستی خویش را زیاد نمایید. و البته که ما در یک جایگی می توانیم که یک قوه بزرگ باشیم و بر ضد دشمن تا آخرین لحظه ها مبارزه بریم. همزمان نماینده مقامات اجرایی و حاکمیت دولتی شهری پنجکند سعید یونوسی سخنرانی نموده چنین ابراز داشت. اون محبتی که اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان به خلقشان دارند، باور کنید یگان پرزیدنت دنیای خیل محبت به خلقش ندارد. برای همین ما هم باید که جواباً به همین محبت خودمون رو، صداقت خودمون رو به وطن، به پرزیدنت، به مقدسات ملیمون چیکار کنیم؟ نشان دهیم. آینده تقدیر دولت و ملت به دست شمایان است. جوانان با ادا کردن خدمت در صف قوه‌های مسلح و دختران با خواندن و با صاحب معرفت شدن و آینده برقرار کردن عائله و مادر شدن و وای رساندن فرزندانی که در نهادشان مهر و محبت به وطن زیاد باشد. دیگر اشتراکچیان سخن نموده در انتهای قسم سیاسی چهاربینی با یک قطار اعضایان فعال و شخصانی که فعالیت گروه را دستگیری نموده بهر اجرای اقدامات آنها مساعدت می نمایند در وضعیت تنتنوی سپاسنامه‌های شعبه وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان در شهر پنجکند سپرده شد. همایش را باشد چهاربینی زیبای فرهنگی بخش فرهنگ حسن جدید بخشیده آن همچون ارمغان پیشکش حاضرین کردید. گزارش مرتبه رحمان و خیام جورایف. در سه ماهه یکم سال 2023 شعبه و بخش‌های مرکزی تشخیص منطقوی آژانس تاجیکستان در شهر پنجکند جهت پیشگیری واردات، نگهداری، فروش محصولات خوراکواری پس‌صفت و به سلامتی خطرناک تدبیرهای ضروری را عملی نمودند. از روی اطلاع سردار شعبه آزمایشگاه محصولات خوراک کشاورزی و نوریهای مینرالی دیلارام توشیوا در مجموع توسط آزمایشگاه 1446 کیلوگرم مواد خوراک از جمله آرد، محصولات قنادی، نانی، گوشتی، شیری، آبهای تشنه‌شکن از تحلیل گذرانده شده، همچون محصولات مهلت استعمالشان گذشته معین گردیدند. در آزمایشگاه ما موافق شهادتنامه وکالتدهی که آن 2 سال را تشکیل می‌دهد محصولات خوراکواری و کشاورزی از تشخیص گذرانده می شود. در 3 ماهه یکم سال 2023 از طرف متخصصان MTM شهری پنجکند زیاده از 254 نامگاه محصولات خوراکواری به آزمایشگاه وارد شده پروتکل‌های تشخیص داده شد. از آن نامگاه 129 نمونه
ба талаботи ҳуҷҷатҳои меъёрӣ ва регламентҳои техникии ҷумҳурии тоҷикистон ҷавобгӯ набуданд. ба инҳо мисол шуда метавонад маҳсулоти ширӣ, гӯшти, консерва, намак, обуи ошомиданӣ, нӯшокиҳо, машруботӣ ва ғайраҳо. вазифаи асосии кормандони мо ин гузарондани ташхис мувофиқи талаботи ISO 17025, яъне дақиқ ва шаффоф гузарондани ташхисҳо, беғаразӣ ва шаффофият мебошад. мутобиқи қонунҳои амалкунандаи ҷумҳурии тоҷикистон бо иштироки роҳбарият ва мутахассисони маркази ташхиси минтақавии тоҷикстандард дар шаҳри панҷакен, маркази назорати давлатии санитариву эпидемиологӣ, маркази бехатарии озуқаворӣ, бахши ҳифзи муҳити зист ҳамаи намуди маҳсулоти ғизоӣ ошкоршуда ки барои истеъмол хатарнок буд, аз рӯи хулосаи ҳайати комиссияи босалоҳияти ин сохторҳо бо назардошти таъиноти пешбинишуда барои нобудсозӣ пешниҳод гардид. дар ин бора мудири бахши нозироти савдои марказ Шокир Амонқулов ба мо ин тавр иттилоъ дод. ба ҳамагон маълум аст ки баъд аз ба итмом расидани муҳлати амали фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи эълон намудани моратория ба ҳамаи намуди санҷишҳои фаъолияти субъекти хоҷагидор аз 16 марти соли 2022 таҳти рақами 365 аз 1 январи соли равон мутобиқи нақшаи тасдиқшудаи санҷиши фаъолияти субъектҳои хоҷагидор дар соли 2023 санҷишҳоро ҳамчун мақоми ваколатдори давлатӣ дар соҳаи стандартонӣ, метрология, сертификатсия ва нозироти савдо оғоз намудем. аз тарафи мутахассисони бахши нозироти савдои маркази ташхиси минтақавии тоҷикстандард дар шаҳри панҷакен бо ҳамкорӣ бо мақомоти прокуратураи шаҳри панҷакен дар нуқтаҳои фурӯши маҳсулоти хӯрокворӣ ва мағозаҳо санҷиш гузаронидем. дар 3 моҳи аввали соли ҷорӣ молу маҳсулотҳои муҳлати истеъмолшон гузишта ва ба саломатӣ хатарнок аз фурӯш боздошт карда шуда нисбати 5 нафар соҳибкорон бо моддаи 209 қисми 1 кодекси ҷиноии ҷумҳурии тоҷикистон делаи ҷиноятӣ оғоз карда шуд. ҳамзамон ҳаминро бояд қайд намуд ки нисбати 16 нафар соҳибкорон бо моддаи 628 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон парвандаи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуда ба маблағи 10132 сомонӣ ҷаримабандӣ карда шуд. молу маҳсулотҳои муҳлати истеъмолашон гузишта ва хатарнок тибқи талаботи моддаи 11 қонуни ҷумҳурии тоҷикистон қисми 2 зербанди 1 ва 16 қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи бехатарии маҳсулоти хӯрокворӣ хатарнок дониста шуда бо комиссияи салоҳиятнок мутобиқи моддаи 36 қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи маҳсулоти хӯрокворӣ қисман барои хӯроки чорво ва қисман бо роҳи рехтан ва сӯзондан нобуд карда шуд. мутахассиси шӯъбаи санитарӣ маркази назорати давлатии санитарӣ ва эпидемиологӣ шаҳри панҷакен Мухтор Шайманов таъкид намуд ки истеҳсол, нигаҳдорӣ ва аз тарафи соҳибкорону фурӯшандаҳо ба истеъмолкунандагон пешниҳод намудани маҳсулоти пастсифат ва кӯҳнашуда воқеан дар асоси талаботи қонунҳои ҷумҳурии тоҷикистон ҷазоҳо муайян шудааст. бо якҷоягӣ мутахассисони маркази тоҷикстандард дар шаҳри панҷакен, мутахассисони кумитии бехатарии озуқа дар шаҳр бо таҳти органҳои ҳуқуқ прокуратураи шаҳри панҷакен якҷоягӣ рейтҳои муштарак гирифта. мана натиҷаи корбари мо мана мардум дида шудааст ки чӣ хел мо аз муомилот боз доштем. дар ҳамин 3 моҳа ба 5 нафар ба прокуратураи шаҳр пешниҳод кардем аз ёд будани маҳсулотҳои пастсифат, шубҳанок, намуди зоираи вайрон тағмагузорӣ карда нашудааст. аз қабили маҳсулотҳои қаннодӣ, ширӣ, маҳсулотҳои гӯштӣ мана ва нӯшокиҳои ташнишкану ино мебошад. ба 132 нафар ҷаримабандӣ кардем ки дар имрӯз маблағи умумӣ ба 43180 сомониро ба буҷаи давлат гузаронда шуда аз ҳисоби ҳамин соҳибкорон. ба истеъмолкунан аз фурсати муносиб истифодаро ба шаҳрвандони муҳтарам гуфтем ки пеш аз харидорӣ кардан дар бозору нуқтаҳои савдо, марказҳои савдо худдорӣ карда пеш аз ҳама
намуди зоҳири маҳсулот дидан дар кор дуюм тамагузорӣ карда шудааст ё не. дар ҳузури комиссияи босалоҳият маводи ғизоӣ нӯшокиҳои ташнашикан дар ҷойҳои махсус бо риояи муқаррароти қонунӣ нобуд карда шуданд. сардори маркази ташхиси минтақавии тоҷикстандард дар шаҳри панҷакен ҳабибзода умидҷон изҳор намуд ки дар асоси нақшаҳои корӣ агентии тоҷикстандарди назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон супоришҳои протоколӣ пешгирӣ ва воридоти маҳсулоти хӯрокии ба саломатӣ зарарнок ва муҳлати истеъмолашон гузашта дар меҳвари фаъолияти соҳаи мо қарор дорад ва дар ин самт соли равон тадбирҳои иловагӣ андешида мешавад. бинобар ин аз шаҳрвандон даъват менамоем ки дар сурати аз тарафи соҳибкорону тоҷирон пешниҳод намудани маҳсулоти ғизоии муҳлати истеъмолиаш гузашта ғайристандартӣ ва ба саломатӣ хатарнок шумо метавонед барои таъмини ҳуқуқҳои истеъмолиятон ба маркази ташхиси минтақавии агентии тоҷикстандард дар шаҳри панҷакен муроҷиат намоед. гузориши аббос ҳамроҳзода ва нигмуҳаммад мирҷонов. ҳоло дар кишвар маъракаи давлат ба сафи артиши миллӣ идома дорад. муносибати мардум ба ин маъракаи сиёсӣ гуногун аст. фикру ақидаи онҳо нест. хушбахтона дар ин шумор ҳастанд нафароне ки ихтиёран барои хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар мепайванданд. яке аз ин нафарони хештаншиносу ватандӯст Мунис Низомов аст. пас аз хат бо хоҳиши худ мехоҳам ки ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон хизматро адо намоям. ба ҳамаи ҷавонон гуфтаниам ки ҳар як кас ҳарзи худро дар назди ватан адо намояд. ӯ хатм кардаи донишгоҳи миллии ҷумҳурии тоҷикистон буда пас аз хатми донишгоҳ бо амри дил довталабона бо ариза ба комиссарияти ҳарбӣ барои шомил шудан ба сафи мардони шуҷоъ муроҷиат намудааст. ӯ яке аз донишҷӯёни фаъолест ки донишгоҳро бо дипломи аъло ба этмом расонидааст. Мунис писари муовини раиси вилояти Суғд Зайнура Азимӣ мебошад. Зайнура Азимӣ аз ин иқдоми ҷавонмардонаи фарзанди худ хушҳол буда барои хидмати софдилона ба ватан дар сафи нерӯҳои мусаллаҳ ва адои қарзи ҷавонмардӣ барор орзу намуд. ёдовар мешавем ҳоло маъракаи даъвати баҳорӣ дар кишвар идома дошта аллакай қисме аз шаҳру навоҳии мамлакат онро ба пуррагӣ иҷро намуданд. имрӯзҳо дар ҳама шаҳру ноҳияҳои мамлакат омодагиҳо ба солгарди 35-уми истиқлолияти давлатӣ ҷараён доранд ки дар пайи худ созандагӣ ва бунёдкориро ба мужда меоранд. дар шаҳру деҳоти Панҷакен низ тадбири мазкур вусъат дошта дар баробари маблағҳои буҷетӣ ҳамчунин бо ҷалби соҳибкорон, ашхоси саховатпеша ва аҳолӣ дар иншооти таъйиноти гуногун корҳои сохтмонӣ бо маром идома доранд. бунёду навсозии иншооти таъйиноти иҷтимоию хизматрасонӣ дар самти беҳсозии инфраструктури деҳот мусоидати фаъол менамояд. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар самти беҳсозии вазъи иҷтимоиёт махсусан дар деҳот тадбирҳои заруриро амалӣ менамояд. натиҷаи ҳамин буд ки танҳо дар давоми солҳои охир сатҳҳои иншооти тандурустӣ аз ҷумла беморхонаҳои замонавӣ, марказҳои саломативу бунгоҳҳои тиббӣ дар шаҳру деҳот бунёд ва мавриди истифода қарор дода шуданд. дар заминаи бунёду аз навсозии иншооти гуногун бахшида ба ин санаи муқаддас дар шаҳр беш аз 20 маркази саломатӣ, бунгоҳҳои тиббӣ ва беморхонаҳо ба нақша гирифта шуда то имрӯз 9 тои он мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтааст. бо ин роҳ инфраструктури ин соҳаи муҳими иҷтимоӣ махсусан дар деҳоти кишвар ва сифати хизматрасониҳо ба куллӣ тағйир ёфта истодааст. мақсади асосӣ аз ин пешниҳод амалӣ талошҳои ҳукумати мамлакат ба хотири боз ҳам обод кардани Тоҷикистон ва ҳалли масъалаҳои иҷтимоии аҳолӣ бо роҳи беҳтар намудани инфраструктур пеш аз ҳама дар соҳаи маорифу тандурустӣ дар ҳар як деҳа ва маҳалли аҳолинишин мебошад. дар умум дар шаҳри Панҷакен аз 503 иншооти сохташаванда то имрӯз 217 тои он сохта ба истифода дода шудааст. деҳаи чорбоғи ҷамоати деҳоти Косатарош аз маркази шаҳр дар масофаи 22 километр ҷойгир мебошад. имрӯзҳо аҳолии деҳа ки беш аз 10 000 нафарро ташкил медиҳад ба бунёди 5 иншооти гуногун машғул мебошанд. беморхонаи минтақавии деҳа ҳанӯз солҳои 70 сохта шуда
фарсуда ва ба талаботи замон ҷавобгӯ набуд. ба ҳамин хотир сокинони деҳа бо мусоидати мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри панҷакент иқдом намуданд беморхонаи навро бунёд кунанд. бинои нави сохташаванда аз 2 ошёна, 28 ҳуҷра барои 60 қат ва утоқҳои кории табибон иборат мебошад. корҳои сохтмонӣ моҳи апрел оғоз гардида, айни замон 100 нафар сокинон дастҷамона дар ошёнаи дуюми бино корҳоро ба пеш бурда истодаанд. мо сокинони деҳаи Чорбоғ тасмим гирифтем ки то ҳамирӯза беморхонаи солҳои 1970 ин ҷониб фаъолият мекард. ба талаботи замон ҷавобгӯ набуд. бо гурӯҳи корӣ ташкил намудем ки барои ҷашн гирифтани 35-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистони азизамон бинои замонавии беморхонаи минтақавӣ бо роҳи ҳашари умумӣ баланд намуда истифода супорем. баъд аз супоридани ин беморхона як мактаби замонавӣ ба гузари боло, яъне навбунёд як мактаб сохта ба истифода месупорем. лоиҳаи бино бошад аз ҷониби идораи сохтмон ва меъмории шаҳр таҳия гардида, масолиҳи сохтмонии баландсифат аз корхонаҳои гуногуни кишвар дастрас мегардад. дар назар аст ки дар беморхонаи Чорбоғ 3 шуъба таваллудхона, амрози дарунӣ ва кӯдакона ташкил карда мешавад. ба сабаби ёрдами соҳибкорон ва тариқи ҳашарқатӣ бинои нав сохтастем. ва бинои нав ҳамчунин таваллудхона, амрози дарунӣ ва кӯдакона иборат аст. ин беморхона на танҳо барои сокинони деҳаи Чорбоғ, балки барои тамоми сокинони ҷамоат хизмат хоҳад кард. сокинони ободгару созанда имрӯз иншооти гуногун аз қабили бинои иловагии мактаб ва марказҳои савдою хизматрасониро сохта ба истифода доданд ки мушкили ҳамдиҳагон ҳалли худро пайдо намуду боз чанд нафар соҳиби ҷои кор гардиданд. албатта дар ин анҷом ёфтани дар ин муассисо як қатор садҳо нафар ҷавонон бо кор таъмин мешаванд. дар назар аст ки ба ғайр аз ин беморхона боз 5 иншооти дигар то ҷашни 35-солагии истиқлоли кишвар дар ин деҳа сохта ба истифода дода мешавад. ин ҳама тадбирҳои ободонӣ ба истиқболи сазовори ҷашни умуммиллии 35-солагии истиқлолияти давлатӣ анҷом дода шуда, бо ин васила саҳм гузоштан дар обод гардидани гӯшае аз ватани соҳиби истиқлол арзёбӣ мегардад. ҳамёрони гироми қадр, дар ҳафтаи нав барои ҳар яки шумо нахуст тани сиҳати бегазанд, бахту саодати баланд ва комёбиҳои дилписанд орзу намуда таманнои онро дорем ки мо ҳамагон бо як ифтихори бузург ватани азизамонро дӯст дорем ва таҳти шиори Тоҷикистон ба пеш дар ободиву шукуфоии ин кишвари муқаддас саҳми арзандаи хишро гузорем.